روز 3 январи соли 2024 бар асари ду таркиш дар шаҳраки Кермони Эрон дасти кам 103 нафар кушта ва 211 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. дар ин бора пойгоҳи хабарии Тасним, ки наздик ба сипоҳи поздорони инқилоби исломии Эрон аст, хабар додааст. аммо Тасним дар айни замон хабарҳо дар бораи кушта шудани фармондиҳони аршади сипоҳи поздорон беасос номидааст. расонаҳои хабаргузорӣ гузориш доданд, ки таркишҳо дар 4-умин солгарди кушта шудани Қосим Сулаймонӣ, фармондаи собиқ сипоҳи қудси сипоҳи постдорон, дар масири гулзори шуҳадои Кирмон, маҳалли дафни Қосим Сулаймонӣ ба вуқӯъ пайваст. то ба ҳол ба кадом шакл таркишҳо ба вуқӯъ пайвастанд, маълумоти мушаххасе дастраси расонаҳо нашудааст. шаҳрдори Кирмон гуфтааст, ки инфиҷорот тавассути капсулаҳои газӣ ё баллони газ анҷом дода шудааст. аммо Ҳусайн Ҷалолӣ, намояндаи Рафсанҷон, дар Маҷлиси Эрон таъкид кардааст, ки инфиҷорҳои Кирмонӣ интиҳорӣ ҳастанд. баъзе манобеъ гуфтанд, ки инфиҷорот тавассути қуттиҳои партоб ва ҳатто бомбгузории мошинҳои сабукрав сурат гирифтанд. хабаргузории Тасним навиштааст, ки дар даромадгоҳи гулзори шуҳадои Кирмон 2 халта пештар аз тарафи шахсони номаълум бомбгузорӣ шуда, ба назар мерасад тароҳум бомбҳоро аз масофаи дур ба истифода ва дастгоҳи махсусро ба кор дароварданд. бино ба гуфтаи масъулони Ҷумҳурии Исломии Эрон, таркиши якум соати 3 пас аз зуҳур ба вуқӯъ пайваст, вале замони мошинҳои ёрии таъҷилӣ ва имдодгарон ба маҳалли ҳодиса мерасанд, инфиҷори дуюм соати 3:20 рух медиҳад, ки куштаю маҷрӯҳи бештар ба ҷо мегузорад. пас аз таркиши дуввум, нирӯҳои амниятии Эрон аз мардум хостанд, ки ҳарчи зудтар маҳалли баргузории маросимро тарк кунанд. бино ба гузоришҳо, ин инфиҷорҳо дар наздикии масҷиди Соҳибуззамон, ки дар роҳ ба гулзори шуҳадои Кирмон ҷойгир шудааст, рух додааст. таркиши аввал тақрибан 700 метр ва таркиши дуввум наздик ба 1 километр дуртар аз мақбараи Қосим Сулаймонӣ рух додааст. дар Кирмон 3 рӯзи ояндаро рӯзҳои мотам эълон карданд. лозим ба ёдоварист, ки Қосим Сулаймонӣ низ 4 сол қабл маҳз дар саҳнаи 3 январ дар Ироқ тавассути ҳамлаи дрон кушта шуда буд. дар ҷараёни маросими дафни Сулаймонӣ издиҳоми зиёди одамон буд ва дар натиҷаи талотумҳо 56 нафар ҷони худро аз даст дода, 213 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта буданд. Қосим Сулаймонӣ як мурраи муҳим дар сиёсати Эрон дар ховари миёна ба шумор мерафт. бовар меравад, ки Маз Сулаймонӣ дар вақташ президенти Русия Владимир Путинро барои мудохила дар буҳрони Сурия ва ирсоли нирӯ ба он кишвар мутақоид сохта буд.